духтарако успет кунен тамом нашида омада харидорӣ кунен бовар кунен ягон ҷода инам хеле нарх нест двойка чара хушругиша бинен чанд расветкаи размеро ҳамаша омадай бо материалш яна мутфасона медонен чанд сум инам двойка 250 сомонай лекин дар мағозаи Зарина 99 сомон шудагай тамоша бино шушта мепӯшанд беҳтарин моделай 99 сомон ҳози аз наздик бома шумода нишон метӣ материалша як боракак бинен илён боша хушручай материалш тамоша бинен ира бинен шушта мепӯшанд на сангчош ҳамчи хеле дидестен оригинал мустаҳками хушру тигмошам мустаҳкам духтагай марамат нархш 99 сомон доставка доран агар омада натонистен бинависен чуна даравака кишон шумода доставка мекунанд марамат 102 микрорайон даем рӯ барои роддоми 3 бари супермаркети сомон даётон боша ман навор доштум нарасида буд бисёрёда нарасида буд ина духтарако успет кунен ами навори мара диден дарав бинависен заказ кунен ира бинен духтаро иқабори нави хушру омадай бовар кунанд яна мутфасонай сангоша бинен чихе мустаҳкамай духтаро материалш двухниткаяй ина марамат двухниткаи турки астай конам хеле двойкаш омадай медонен бори нава арзон кардаган ин моделош ҳам астай инам хеле двойкачаи фасон нархш ҳамагӣ 130 сомон бовар кунен духтаро ягон ҷодаи нарх нест лекин ина магазини Заринада омадагиай биёин харидорӣ кунен ё кеми дарав нависен ку доставкатон мекунанд тамоша бино ино ҳеч намешаванд брукошам бинен чихе кушотаки хушру духтагай ина ҳам модели сангчадор омадагиай размерош то балшмеркара ҳастай ҳам ана хели гулдоракози мода шидагиай ку ина турецки стил чихе фасонак мана марамат материалш аҷоибо духтушку беҳтарин сифат дора марҳамат духтарако 102 микрорайон дар магазини Зарина духтаро рӯ барои роддоми 3 бари супермаркети сомон лекин омада натонистен ку бинависен шона даравакак доставкатон мекунанд бовар кунен беҳад хушрӯай маъқултон мешава ина заказ кунен даравакак бурда шумода расонанд ва духтарако нигоҳ кунен ҳами қадар хушрӯай инами пижамо бовар кунен ку нархи беҳтарин моделои новинка омадагиай оригиналоян ҳеч намешаванд ҳозир ман шумода нишон метам чанд моделай ина мино 150 сомон кам нест лекин аксия кардагиан дар мағозаи Зарина нархш 99 сомон бовар мекунен ини сиёша бинен чихе фасонакае ҳамаи цвето омадагиай духтаро 99 сомон бовар мекунен остин дароз остин калта чанд фасон хулас то 150 килога одама мисол зана ҳамин чиз размер ҳастай аз ами размери майда сар карда шумо метавонен дархост кунен доставкатон кунанд ё ки биёен ҳамаи борошон арзон кардагиан духтаро ина арӯсакодам чанд моделакои фасон омадагиай ина тамоми намудош арзон шудагиай успет кунен тамом нашида омада харидорӣ кунен ё ки дархост кунен доставкатон мекунанд бовар кунен духтаро пушаймон намешавен бигиренда ҳам хел сифаташ зурай ҳозир ман суроғашона гап мезанам ҳатман биёен тамошо кунен марамат 102 микрорайон даем духтаро рӯ ба рӯи роддоми 3 бари супермаркети сомон мағозаи Осия навистагай болошда хулоса ба осонӣ пайдошон мекунен ҳатман биёен страничкашонам отметид мекунам бидроен подписатсия кунен эй духтарако ира бинени қай хушрӯвай марҳамат ҳам қадар бори новинкаи фасон омадай бовар кунен аҷоибота ира бинен материалша хича гулша бинен духча бинен духтаро маъқултон мешава нархш боша ҳамагӣ 150 сомонай материалш маечниёи туркияй куним хеле аҷоибот фасонако анам хелеай 150 сомон размерош чихе бошай ёра 48 то 58 ай 48 то 58 размер доштай ина марҳамат ина стилиш халатни духтагай ана инош бо дига хелай стилиш лекин материал ҳамун материала ина гарошикша бинен и паплиная 120 килограмм не материалш маечный я маечная духтаро ранги медонин қимати айкам хали метова бовар куненам хушручан 150 сомон ина мира айкртай турки фарқ намекунен 150 сомон дар магазини Зарина духтаро омада натонистен бинависен шона доставкатон мекунанд илеки агар вақт дошта бошен як боракак биёен эҷада двойкошам овардагия ишам 150 сомон ина двойкачошам бинен чихе хушрӯй маечни аллакай шумо ҳамин чизора мековен дуруст пас намиёвен ҳозира мешава бупӯшен
мепушанд ба 1000 баъд баҳору вайдам тирамоҳдама ба 1000 мепушанд шушташта мепушанд ин на овда медроя мақсад на рангиш мерава на мисол пат мезана хулоса беҳад сифати хуб дора марамат магазини Зарина дар 102 микрорайонаи рӯбарӯи родоми 3 бари супермаркети сомон мана инаи моделшам астай инора боло пуш бари намешава пушен хича тоқаям мепушен фасонай ҳами дастархонои карсонбандак оригиналора мепирсен ина духтаро ҳами чиз 50 сомонай лекин дар магазини Зарина омада медонен чанд сум 30 сомон бовар мекунен зарвишивка дора баъд туракоша нигоҳ куненда туракошам оригиналай духчам фасони бадай материалаш хушрӯай шушта шушта истифода мебарен ҳеҷ намешава 30 сомон 30 сомон марамат 30 сомон иҷада чанд цветш астай мана нигоҳ кунем бежави дора сафед дорад гулошам ҳархелай ира мешава ки болои столи чойнӯшидам монен хушрӯчай цветшам гулшам нигоҳ кунем чӣ хушрӯвай марҳамат гуфти гапо ки материалаш хеле нагаразвиайда шушта шушта чанд сол истифода мебарен ҳеҷ намешава сахтакай баъд духти ина мивайша биненда туракоша бинен чӣ хушрӯ духтагиай хулоса 30 сомон доставка доран хоҳен марамат нависен доставкатон кунан ё ки биёен марамат 102 микрорайон рӯбарӯи родоми 3 бари супермаркети сомон мағозаи Осия ана барои мактаб медонам ки сару либос хариден сумкаву дигар чизои духтаракотона хариден лекин духичаошона фаромӯш карден марҳамат бовар кунед ҳамин қадар духичаои фасон омадай медонен нархшон 15 сомон ҳамагӣ ира бинен ҳам хуб буш фасонакай бу стойки будай аҷоибот стойки нежни духтаракода беҳад хушрӯ 15 сомон ҳамагӣ бовар мекунен ина марамат каседа дар корай нависен даравакак доставкатон кунан ё ки хитон биёен мағозаи Зарина тамошобино 102 микрорайон рӯ барои родоми 3 бари супермаркети сомон ба медонен духтаро инами спрей бамбук ку бовар мекунен ай мерикеда ҳеҷ фарқият надора рангинам хе ку запахш бовар кунен рангинам вая 180 штака ё чанд штака ранги ҳамо оригинали мерикея спрейш леки 30 сомонай бовар кунен духтаро биёен аз наздик бо буша биненда стойкигиша намедонам леки бушам хе один в один гуфти гапо ягай хулоса 30 сомон яктиша мегирен 1 сол қариб мебарам хушрӯай ки баданай хели но ҳастай спреяна иноям блестящи иноям бошум фасонай Виктория Секретои ваян оригинали ино чанд сад доллара нестаю некем буш хушрӯай буш ҳаму буай стойкигишам нағзакакай 30 сомон аяям ёям 30 сомон бадана ино помада будай духтаро мана нигоҳ кунен помада 10 сомон ина инош чӣ боша инаи барои вай диден духтаро барои қош ламинирование мекунан ку ина 10 сомон и чи ай инаи спрей барои бадан баъди макияжа 30 сомон блеск метия хулоса ина дизодорантакои оригиналу ҳар чизакои хушрӯ овардагиян духтарако нигоҳ кунем борошон оригинал фирма кати кор мекунан ина дар кортон боша инаи масочкои хушрӯ овардагиян бинависен шона расмоша мепартоян интихоб кунен доставкатон мекунан 102 микрорайон рӯбарӯи родоми 3 бари супермаркети сомон ва духтарако нигоҳ кунен ма шумодай чӣ ёфтум барои фарзандотон бовар кунен сифаташ да гап нест и медонен чи пастелни билё барои фарзандои шумо и курпа дора инами курпашай ҳам хе курпаш хушрӯай ҳам материалаш ҳам худаш ана нигоҳ кунен курпа дора баъд вай дора простину навлучка дора як комплекти хе калонаки хушрӯ курпа простин навлучки нархаш ҳамагӣ 150 сомон хе ба 1000 ира бо мешава ки стиралкада шувена фасони бад будай бовар кунен духтарако маҳқул мешава фарзандотонда дигари сумкошам аст нависен расмоша партоян 150 сомон ҳамагӣ ана баъд ваёш ҳастай пастелни билёш ҳастай бе курпаш ино 100 сомон ая простин пададиялник навлучка дора ино 100 сомон духтарона писарона тамоми расмош ҳастай шумо нависен суратоша мепартоян ина интихоб кунен дарва как доставкатон мекунан ё ки биёен марамат 102 микрорайон рӯ ба рӯи родоми 3 бари супермаркети сомон дӯстони азиз боварӣ дорам ки инамику маҳқул мешава ҳам хутонда ҳам фарзандотонда я бурак навлучкашам нишон теки ҷон ина навлучкоша бинен и простиношам гулак доштай
чихе хушру нигоҳ кунед навлучкаша тамошобино ина простиношам вай дора диден расм дора хулоса мана беҳтарин вариант и рангош намераванд хушру буда ина ки материалш дар ҳақиқат ҳамина тамошобино ина простинша диден тамошобино чихе хушрувай рисунка дорак ҳамагӣ 150 сомон нархошон нархҳои беҳтаринай иҷодама бисёр навор дорум ина чихеле медонен тез аксия мегзаронанд на танҳо мисол ина пастели било балки киртаям ҳамаи чи иҷода арзонай нависеншона духтарако паплинои необычный представден гулои фасон ки сифаташ нағз боша ина марҳамат боз ҳам магазини зарина омадагием дидена духтаро ҳафтсангои оригинал нархошон 99 сомон мана беҳад сифатҳои хуб дора 99 сомонӣ сангошон мустаҳками хушрӯзадагиай марамад агар наворда хушрӯ надида бошед нависен расмоша бо мепартоянтона гилоша бинен ҳамаш гилои випай ози то охири навора тамошо кунен бесангои 50 сомонаи фасонам доран урам нишонтон метиҳем марамад ина бинен вариант барои духтаракотон барои хитон барои туҳфа мисол барои фурӯш барои ҳама чӣ доранд касе бо барои савдо мегира арзон мешава ино оптавикам ҳастанд тамошобино ина мана корвонда савдо мекунанд акмо ин магазиншон ки ваяй хушрӯтарака мисол ба ҳазур миёи навор карда мешавада барои ҳама ин магазиншон ма видео кадестам нигоҳ кунед 99 сомон фасониша бинен охи сангчадор ана баъдан дӯстони азиз ина бесангоша бинен бесангош 50 сомон дубайский оригинал вай қиглакош хушрувае марамад 102 микрорайон рӯбарӯи родоми 3 бари супермаркети сомон мана духтаро бурд мекунен ҳатман ва и якаша бинен охи ҳатман биёен бинен харидорӣ кунен духтаро агар омада натонистен рақамошон ҳаст дар рӯи экран нависеншона доставкатон мекунанд агар навори мада хушрӯ надиден гилора бинависен расмоша мепартоянд ира бинен чихе хушрӯ чай духтаро сифатшам сифати беҳтарин будай акция рафтестай 50 сомон марҳамат ина касседа дар корай ина мино ҳамаш дар магазини зарина 50 сомони наи лорикошонам бинен чихе хушрӯ чай 50 сомон иша бинен қайсабука ки фасонакае 50 сомон мана лорик аз ина ина мучам ҳастай диден тамошобино ҳамагӣ 50 сомон акция эълон кардагиам 50 сомони тамоми моделҳое ки нами мебинен ҳамагӣ 50 сомон кардан лорикотон чихеле ки қасабукакае мана удобния аҷоибот мана марамад духтаро ҳамагӣ 50 сомон успет кунен ина иҷода модел бисёрай шумо вақт дошта бошен биёен аз наздик бинед ё ки нависен расмоша партоен маҳқултон мешава 50 сомон 102 микрорайон рӯбарӯи родоми 3 бари супермаркети сомон духтаро ҳар он чизе ки мебинен ина акцияшид 50 сомон иҷода духтаро магазини заринай иҷода на танҳо мисол пойафзолошон арзон шудагай балки медонен янаму дувойкои фасон овардиан 99 сомон материалои хушро овардиан 99 сомон 50 сомон хулоса ҳамаи чиро арзон кардагиан ина бо биёен аз наздик хутон бинен маҳқултон мешава ира бинен хушрӯгиша охи духтарако бовар кунен ягон ҷодай хеле нарх нестай марҳамат акция рафтистай ина миё 150 сомона шарфои новинкаян ина сиёшам будай диден чихе фасонак места нархошон 99 сомон шудагай марҳамат беҳад моделҳои фасон омадагай 99 сомони ина кадомеша мегирен 99 сомон дубайский шарфои фасон турецкишам ҳастай ҳамаш хулас 99 сомон успет кунен биёен бинен оқира бинен духтаро фасониша 99 сомоне успет кунен биёен харидорӣ кунен ё ки нависен шона доставкатон кунанд бозори корвон гуфтани будум ози ё бозор дам точка доран леки мо ҳозир 102 микрорайон даем тамошобинои магазиншонда рӯ ба рӯи родоми 3 бари супермаркети сомон марамат иҷода на танҳо инам хеле шарфо 99 сом шидагай балки нигоҳ кунен духтаро нижни билёи фасон овардагиан арзон кардагиан материалои хушрӯ арзон кардагиан бори хичонай инами сумкачора диден ҳамаш 150-200 сомон сумкай ёшам 99 сомон шидагай бори хичонай дасти аввалай тамошобино тест чихе агар наворои мара тамошо мекарда бошен медонен ки чихе аксияи зур мекунанд тест ина як баробар арзон мекунанд марамат нависен доставкаям доранд таро медонам ки аксияи магазини заринара интизор буден марҳамат бо омадагем ҳозир ҳамаша навор мегирем нишон медиҳам дайтон боз ҳама распродажошона нишон дода будам нарасида буд бисёриёда марҳамат духтарако бори навовардагиан
ҳатман тамошо кунед наворро махлутон мешавад. Нигоҳ кунед 102 микрорайон даем рӯ ба рӯи родоми 3 тамошо бино бари супермаркети Сомон ина магазини Зарина магазини Осияй Зарин шоп номи страничкашон. Хулоса меравем аз наздик ман навор гирифта шуморо нишон метем. Бале анамо аксияе ки рӯз доштанку навор гирифта будам двойка ва тройкаи сатсма аз ҳамоям беҳад бисёр омадаге. ҳатман пайгирӣ кунен тамошо кунен боварӣ дорам махлутон мешава. Ира бинен охи доставка доран мана марамат ҳами қабуракҳои нав бисёр омадаге. Ира бинен ина ҳамаша шуморо тайёр карда мондаги андохтаракҳо аз материал сар карда то пижамаву пояфзолу дигару дигар ҳамаи чи хулос ҳастай марамат пайгирӣ кунен.